Салому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хуб бародаро, кадоми бори аввалон дар канали мо обуна шавен, лайк мунен, канали моро дастгирӣ кунен. Кадоми нашуд реклама кардан хонаи фурӯшии худашро реклама мехоҳад кунад, дар номерои админ зан занед, ҳатман кӯмак мерасонем. Бисёр гап намезанем, хонара тамошо кунед то охирша. Хонаи фурӯшӣ, хона бисёр видео камтар дурусттар мешавад, не ки хонае ки ремонташ созад. Хуб дӯстон, хона раҳи хонаи фурӯшӣ, хона қарор дорад дар ноҳияи Сино, бозори Балх, маҳаллаи Арбоб Хотун. Рӯпарӯи бозори Балх мешавад, камтар боло меен, хона омдада. Хуб ина дарвозаш, хона ҳамин дарвозаш сар мешавад то угла. И пеши замини хонаша дӯстон. ин эҷа бахчаи хона трансформатор дора, отдельно барои ҳамин хонара. Хоб дар хона чанд намуд кондитсионерое оле мебинем. Ина ду намуд камера задагай, камерое ки и бар кӯча ба и бари кӯча полни наблюдение ҳаст. Хоб дарвоза медорем ба даруни хона. Пешни хилаток ҷуворча. Бисмиллаҳир раҳмонир раҳим медорем ба даруни хона. Тез гап мезанем, кадоми нафаҳмам, поли маълумоти пурра метиҳем. Номерои соҳиби хонаро мемонем, ба занг мезанем, маълумоти пурра соҳиби хона метиҳад. Хоб дӯстон, ҳавли 10 сотиқ заминай, оз эҷа 10 сотиқ заминай, нигоҳ кунен, ихе мефаҳмонем. Хоб аймубайни ҳавли дӯстон, иҷа дута здания, ята у парада хона, ята и парада хона, ята болои дарвоза хона мешавад. Ина хонаи болои дарвоза. Ҳамихе бигирем 4 сотиқ замин отдельно фурӯхта мешавад дӯстон. 4 сотиқ замин метавонад ки рӯпарӯи дарвоза қати ҳамихе хонара харан. Вақте агар 4 сотиқа харан, мисол и хона фурӯхта намешавад. Агар ки мақсад полни биган ки хонара мехарем, полни отдельно сум мешавад. Дига нарх мемонем. Хоб 4 сотиқ метавонад то 4 сотиқа, мисол 2 сотиқа, 3 сотиқ метавонад то 4 сотиқа аймубайнда тақсим кунанд, ҳамин пеша харан, пеши дарвозара. Оз мерем, маълумоти пурраша метиҳем. Хоб гуфтем ки хона дар маҳаллаи Арбоб Хотун қарор дора. 10 сотиқ замин. 10 сотиқ замин то 4 сотиқа отдельно фурӯхта мешавад. Канализатсия ҳастай, отопление ҳастай, дута бочка дора, бочкои якта сетона, якта яктона. Ҷа сетона ҳастай, пешдам ҳастай, хафодам ҳастай. Изданиядам ҳастай. Гуфтем ки трансформатор дора, хона ба кирпичи пухта жони қати сохта шудааст. Отопление болер. Издания надора, издания отопление болер ҳаст. Хоб ина якм мебарем, якм хона нишон медиҳем. Ина беседка ҳаст, кат ҳастай, парада беседка бо ҳаст. Хоб бисмиллаҳир раҳмонир раҳим. Якм хона 4 ба 4 ним. ремонтиш нахи сафед кардагай. Нашод чизи чора бигем дӯстон, баъзе чизи чорааш меса, баъзе чизи чорааш гирифта мешавад. Кадоме ки дар хона ҳамун чизи чора ки ҳаст мақсад договарное, да, яхеш мегиран, яхеша мемонанд. Хоб якм ошёна да инаи бочкае ки мебинен, яктонаша ба фикрам. Якм ошёна да дӯстон, ина эҷа кафел, калидори калон, ҳоҷатхона, кафел, наҷа ҷои душевой, вентиляция ҳамаш ҳаст, термикс, стиральная машина, пластик, кабина. Хоб дӯстон, агароти диден, агароти чанд намуд дарахтои мевагӣ дора. Мебарем ба дуюм ошёна. Издания ки десем болои дарвоза да, ду дар хона, якта поён, якта боло, вана ҳоҷатхона, якм ошёна дидем. болош полни пластикадагиай.
Ино изданияи дигариш. Чайло ай наимҷа сар мешавад то охири хонаро. ин хонаш 8x4 дӯстон. Рамкаам хеле зиёд, дута люстра, обои, поли боло ламинат, ай поли поён ламинат набуд, поли боло ламинат. Хоб ду тиреза ай пара, як тиреза ай. Иҷа ҷои базаи полни видеонаблюдениёе ки камераи берун дидем, ҳамаш ҳамиҷа дар кондитсионер ҳаст. болои дароза. тез мерем дӯстону парвоша мебинем, чуне ки хонао бисёр аст. зданияшам нишон медиҳем. тамошо кунед, лайк кунед, дастгирӣ кунед канали моро. ҳатман хона маъқултон мешавад дӯстон. нархи ира сразу ҳамҷа ҷоҷна мегем ки дӯстон $50,000 то $50,000 то 3 сотиқа фурӯхта мешавад. то 3 сотиқа $50,000, то 4 сотиқа не, то 3 сотиқа метавонанд ки $50,000 отдельно ҳамиҷа 3 сотиқа отдельно мекунанд, отдельно мефурӯшанд. 3 сотиқ $50,000. нархи опши бигем, опша баъд охири видеода гап мезанем. номерои телефона мемонем дӯстон. хоб ай парам камтар агароча дора, ҷои овраҳа дарахт байни здания ҳаст, дистансия калон. якмӯз медорем, хонаро нишон медиҳем, баъд чӣ мекунем, пишти хонаро мерем, нишон медиҳем ки уҷа ҷои ошхона, бисёр чизои хуб аст. хона дошуна байни якум дуюм монолит, подвал ҳаст, дута подвали 6x8, 3x5 дора, 6x8, 3x5. подвалош хамхи сафед кардагиай болимени. хона ба кирпичи пихта сохтагиай. бисмиллаҳирроҳмонирроҳим. роста ки дӯстон хол меша, холи калон. размерои хонаро намегем. опши квадрат 360 квадрат, қати дута подвале ки отдельно да поён, опши 360 квадрат мешавад дӯстон. ростаки ай дари пишт мебурем. дари пишта иҷа ҷои ҳезумхона гуфтем ку дедонхона меша пишти хонада. хоб якум ошона да 4 дар хонаи дӯстон. опши ду ошона да опара буд, 8 хона да якум дуюм ошона иҷа. роста ки ҷои душевой, ҳоҷатхона, отопление, ҳама хонадора якум дуюм ошонаи здания, термикс ҳамаш ҳаст. вентилятсия. хоб дӯстон, кухня мешава иҷаш. ҷои кухня, ина отопление гуфтем, пардожалуз, кухни гарнитур, болопластик, ремонти соз. байне гуфтем яхе чизош гирифта мешава, яхе чизош не, телевизорон гирифта мешава дар ин нарх. хоб кухни гарнитурам бинем, бисёр чизои соз дора. обой ҳамаш ремонтиш кард надай. хонаи дигариш медурем. ин размероша намегем, гуфтем квадраташ опши 360 квадрат ай. дутирезаи бари хона. полои
ҳамаш ламинат изданияш. Хонаи дигариш ламинат обой. Тарикузадаги тризай бари хона мешавад. хоб дӯстон, мебароем ба дуюм ушона. подвал ба ду тараф рад мера. У тараф хатиам, и тараф хатиам дӯстон. ин тараф хатиам мефурем, подвал аст. гуфтем ки 6 ба 8 як подвал, дигари подвал 3 ба 5. на пешхона. чорхона поён, чорхона боло, хонаи боло. обои задаги, ҳама хона ламинат. суратҳои нақшҳоша ҳамаша мепартоем дӯстон. охири видеода медонед, тамошо мекунед. размерош ҳамаш ҳаст. охири видео кадоми мисол то хонара то охирша тамошо намекунад, лекин метавонем бидонед охири видеода ҳама размерош ҳастай, бидонед дар охири видео тамошо кунед. схема ҳама дар тризо ҳамаша кашидагиам. суратош ҳаст. ростаки ба хонаи дигари медроем. пишти хона меша. хоно калон ай дӯстон. бари ҳавли ламинат. дарош ҳамаш як намуд. дарои сӯза аст. бешишаш аст. маш ди мошина дам хел ҷои душубой ранги як мошина. термикс ҳама чи аст. хоб дӯстон, обши дидем як мошина ди мошинара. оз бари хона мерем. ҷои ошхона дидонхона шайдуга нишон метиҳем. баъд нархи хонара гап мезанем чанд сум. номрои соҳиби хонара мемонем. кадоме чизе нафаҳмид, дар номеро занг мезанем, ҳатман маълумоти пуррара соҳиби хона метиҳам. гуфтем ки нашод размерош ҳама дар тризо ҳамаша нақшада ҳаста. нақшара боз мо мепартем, дар охири видео мебинем суратоша. чалёи калон то охири видео, то охири дар.
خب دوستان نرخ خانه را گپ میزنیم. میریم بس شوکه میکنیم. نرخ خانه обши бигем ки $300,000 мешава. $300,000 қати дезидани ҳамши обши ҳами 10 сотиқ $300,000. агар адел нахарем гуфтем ки 3 сотиқ метавонем $50,000 уро харем. тамом иш фурӯхта намешавад. агар обши бихарем қати издания обши $300,000 номерои телефон $300,000 бо савдо мешавад. нашуд чизи чораш договорное. номерои телефон 883 883 609. دیگه واتساپ وایبر هست. دیگری نمرش 934 44 41 06. همین دو نمره زنگ زنین. کدومی نفهمید نشد آدرس معلومات برای یکم چیز دیگر معلومات برای میتونم سوی بیام خونه. این پرادا چی از دوستان؟ این پرادا بیسیتکا 4 با 3 هم خیلی کلان. далши дарахтҳо мешавад. дарахтҳои мевадор. не бучкае ки мебинем дӯстон, на бучкаи сетонаи иҷаш. яташи гуфтем ки дар дарвоза ҳаст яктона, та дигаш сетона дай и бар мешавад. хоб ита дарбича мешавад ра ба пушти хона қати. инҷа ҷои мотори бучка. ҷои ошхона ҳама чизиш ҳамин диранда дӯстон. ростакиш и даре ки гуфтем ки дар якм главни мебуроен. ростаки ҷои болер отопление ҳама управлениш ҳамин дирон. я ҷои ҳамомхона ҳоҷатхона беруна. хоб тамом дӯстон чизе ки ҳамаша дидем. бари хона маъқул шуд дӯстон. лайк монед, подписатсия кунед дар канали мо. морам барои шумо ҳар рӯз видеои нав старатса мекунем мепартоем. шуморам дастгирӣ кунед канали мода лайк монед. ноҳияи Сино, бозори Балх, маҳаллаи Арбоб Хотун. 10 сотиқ замин $300,000.